салом алейкум дӯстони азиз, гулдухтарони хушрӯ. Мехостам шуморо бо як зани чаққон, бо як зани кордон шинос намоям. Кароматова Ширин Моҳ серебряный директори ширкати Фаберлик мебошад. Дар муддати хеле ҳам кӯтоҳ званияи серебряный директора ба даст овардагӣ. Дар муддати ҳар 21 рӯз зиёда аз 5000 сомон маош мегирад. Шуморо низ ба кор даъват мекунад. Командаи васеъ дорад, мехоҳад боз ҳам васеътар кунад. Гулдухтароне ки дар як рӯз 2 соат 3 соат вақти холигӣ дорен, занҳои хонашин, касе ки ба пул ниёз дошта бошад марамад обуна шавед. Обуна шудан, омӯзондан абсолютно бепул мебошад. худи ҳозир касе ки дар командаи Ширин Моҳ обуна мешавад, Ширин Моҳ шуморо то директор шидантона дастгирӣ мекунад, яъне кора ба пуррагӣ меомӯзад. Баъд аз он ки директор шиден, аз ҷониби Ширин Моҳа худаш метавонед ки тӯҳфаҳои гуногун ба даст оред. Тӯҳфаҳош хеле ҷолиб аст. Яке аз он чалаи тилло, телевизор ва телефон мебошад. Аз ҳамин се тӯҳфа кадомеш ки шумода бештар маъқул аст, метавонед интихоб кунед. ин кас шумода совершенно бесплатно тӯҳфа мекунад. як хушхабари муҳими дигар, касе ки дар ми ширкат обуна шуд, 8 каталог 100 балӣ кард, яъне фаъол кор кардед, метавонед ки паравой генератор бурд кунед. медонед ки ин утюг чӣ қадар утюги популярни аст, ки нархаш зиёда аз 3500 сомон меистад. аз шумо бошад метавонед совершенно бесплатно ба даст оред. марамад духтаро обуна шавед, кор кунед. ба ҳар яки шумо муваффақият хоҳонам.